барномаро идома медиҳем. гузориши навбатӣ оиди боз як ҷинояти ахлоқӣ маълумот медиҳад, ки дар ҳудуди ҷамоати деҳоти фароби шаҳри Панҷакен содир шудааст. ҷабрида ё қурбонии ҷинояти мазкур ноболиғ духтари 11 сола аст. амалҳои берун аз доираи ахлоқиро содир намудан боис мешавад, ки нисбати Шарван Ҳазратов Ҳасан Музаффарович соли таваллудаш 1981 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти фароби шаҳри Панҷакен бо моддаи 139 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз шавад. ҳисси шаҳватпарастӣ ӯро водор намудааст, ки дар ҳолати мастӣ дар назди бинои навсохтмони қитъаи замини назди ҳавлигиаш воқеъ дар деҳаи Фароб дидаву донистан нисбати як нафар ноболиғ духтари 11 сола ҳаракати зӯроварӣ дорои хусусияти шаҳвонӣ анҷом диҳад. ин амали зишти ҷиноятиро мақомоти милитсияи шаҳри Панҷакен ошкор ва гумонбари ҷиноят Ҳасан Ҳазратов дастгир гардид. аз рӯи маълумоти тафтиши пешакӣ гумонбаршуда бо истифодаи зӯроварӣ ва вазъи оҷизонаи ноболиғ нисбати охирон амали ноҷавонмардонаи нописандро раво дида бо иҷрои ҳаракатҳои дорои хусусияти шаҳвонӣ дошта талаботи шаҳвонии худро қонеъ кардааст.